салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. духтарако распродажаи беҳад зур гузаштестай. либосҳои мактабӣ нигоҳ кунед чӣ гирифтаистиян. ҳамаш 30 сомонияй дар ҷои апаи обида 12 дарвоза тарафи тилобозор 8 қатор ҷои апаи обида нигоҳ кунед. ана инҷара куртои 80 сомона бисёр мондагиян занона ва ана инҷара бинед курта, юбка, сарафан, брук ва дигар занона, духтарона, кӯдакона ҳастад. ҳамашон 30 сомонӣ. беҳад куртачаву кофточкаҳои фасон, качествои люкс ҳамаша 30 сомонӣ кардагена. нигоҳ кунед. ҳама намуд ҳастад. духтарако распродажа нав рафтестад. дер накунед. иҷода инчунин куртои фасон, инаи хеле кардигану халату инам хеле чизако ҳамаш распродажаяй. ё 80 сомониян курто, ана дигар чизошон бошанд 30 сомонӣ. ина нигоҳ кунед. юбка, лентаву юбкаву ҳамаи чӣ доранд. инаи хеле сарафану бруку. духтарако барои фарзандотон харидорӣ кардан хоҳед, марҳамат дер накарда биёен ки ино тамом мешаванд. нигоҳ кунед кофточкаҳои чӣ хушрӯай кӯдакона. синфҳои 1-2-3 мешавад. качествошон хушрӯ. ҳамаш 30 сомон. чӣ намуде мехоҳед 30 сомонӣ. на духтарако ма ози видеора дарав мепартом ва фикрм шумо аллакай рӯзи шанбе ба метонед омада. барои паго бозор кор намекунад. баъд рӯзи шанбе биёен духтаро дер накарда харидорӣ кунед. бисёр ҳам кофточкаҳои хушрӯ. мада шахсан маъқул шед сифатҳои кофточка. ҳозир медонед ки ино ай 100 болоянд. ҳозир боша инами нарх додестиян. марҳамат ҳама намудаш 30 сомон. иҷа дагон хе сарафанам бо нишонтиен брук сарафан. ина тамошобино бори дигар такрор мекунам. ин навор аз бозори корвон 12 дарвоза тарафи тилобозор 12 дарвоза 8 қатор ҷои апаи обида гӯен нишон метиҳанд. ина рӯ ба рӯи анами магазин 64-65 рӯ ба рӯи анами магазинои калон мешавад. ина 8 қатор. хулас биёд иҷада ҳозир бо беғарз аз куртои занона нигоҳ кунед чихе бисёрай чиха куртора бо новинка партуфтан распродажа 80 сомӣ. беғарз аз ино бо новинка омадагияй. нигоҳ кунед новинкаҳои хушрӯ омадагияй. нархошон чанда? 230 сомон бори навай. нигоҳ кунед ҳамқа фасонае ки сабукакай ранги вай метоба. духтарако ипекое ки ози аст ко қимати ранги ҳавай метоба. хулоса бинен чихе интихоби зур ай 46 то 56 размер ҳастай. нигоҳ кунед рангоша иқа хушрӯи ранге. духтаракои азиз сиёшан бинед 230 сомон бо биёен духтаро. ё чандан? ино 200 сомонан. ин намудошон. ана дигарош бошад 230 сомон. диде ям 200 сомай. ва ё чи? майдаш кабутиш хушрӯ 200 сомон ёш. ана ва ёш чи? ана ва ё ино чанди? ана ин намудош бошад духтарако 200 сомони. армански шолкай нархи арзонай. ҷои ами апаи обида биён ҳама вақт нархошон арзонай. ки бор меёранд барои авай нархошон фарқкунандаи арзонай нисбат ба дигар ҷо. ина қисми болора бинен. духтаро нигоҳ кунед чихе курто ядатиша нишонтиёнтона паплинакои тоза хушрӯан ҳамаша ина бинен. айнами упаковка кушода распродажа да мондесам. бори манекен нестан ино ҳамаш инами ай пакетошон кушода распродажа да мондесам. барое ки бори мактабӣ бояд биёя. аз анами сабаб ино распродажа шидагиян 80 сомонӣ. баъзе ино 150 сома паплин будан. марҳамат хоҳишмандо. духтарако бисёр меёна инҷа. шумоям биёен касе ки надонен. манай фиолетовиша бинед чӣ хушрӯ. поёнаш парпарак дора. хулас ҳама харидестай духтарако. биёен шумоям дер накунед. касе да маъқул нашид нагиред. не ки маъқул мешаватона. барое ки хушрӯанд сифатошонам. нархшам 80 сомон. куртаи тайёр. баъд анами хел стилои туркӣ беҳад хушрӯ материалакошон. нигоҳ кунед 150 сомонӣ шидагия. размерашон чӣ хела?
размерошон 42-48 тай. Нигоҳ кунед чӣ хел стилошон фасон. 150 сомон. Марҳамат, размероша гуфтум, ина расветкоҳошон шумо да нишон метиҳам. Ина. Ана баъд ин паплиное ки буданку 180. Ино ин парпарако паплиниш 150 сомон шид. Распродажа инан рангошон. Аям чанд ранг дора. Метавонед биёен, ана ми 8-ум қатор 150 сомон. Ана киртои раскришони фасони паплинера харидорӣ кунед. Чӣ хеле аҳамият дода истода бошед. Тез мо навор мекунем ва ҳар дафъаш распродажа шидан мегира. Распродажаҳои нав ба нав. Нигоҳ кунед чӣ хеле тачои хушрӯ. Параш 10 сомон. Омадед агар на киртачоҳошона либосакошона харидед, нам хеле тачкоҳора фаромӯш накунед. 10 сомонӣ 25 сом парсома харида будум не намуда. Иҷа 10 сомон параш. Ана ин майкачоҳоям 10 сомонӣ пахтагӣ. Фақат духтария. Ана ин майкачоҳоям 10 сомонӣ. Хулоса пушаймон намешед. Ман шумода тавсия метиҳам ин дукона. Дукони Апаёбида гуфта биёед. Ҳама нишонтон метиҳам. Инаи дувойкои фасон. Ёра ма дига наворам да нишон дода будум. Ҳозир бо нишон метиҳам. Касе ки мисол бори аввал мебина навори мора дониста бошед ки анам дувойкои фасонам ҳаст 300 сомӣ. Анам хе куртои хушрӯ астаи корои дастӣ 300 сомонӣ. Диден? Аҷоиб буд хулос. Тарако. Иҷада инчунин нам хе галстуко ҳар хела ҳастай. Диден 10 сомӣ. На бабочка бо нархошона хитон омаде даст пеш мебинед гольфику, калготки ҳар намуду. Нигоҳ кунед. Ҳама чи ҳаст. Распродажа имрӯзада. Барои пушаймон намешед омадед. Як маротиба ҳамаша тамошо кунед, бинед. Нигоҳ кунед ам мактабиёшон зур духтаро.